23 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ню-Йорк бо дабири кулли Созмони ҷаҳонии обу ҳавосанҷӣ хонум Селесте Сауло мулоқот намуданд. Дар вохӯрӣ масоили ҳамкории Тоҷикистон бо ин ниҳоди байналмилалӣ ва рӯзномаи глобалии обу иқлими Созмони Милали Муттаҳид баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғоз аз ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон дар доираи раванди оби Душанбе ёдовар шуда, изҳор доштанд, ки дар ин замина мо ба ҳамкорӣ бо Созмони ҷаҳонии обу ҳавосанҷӣ, ки чандин даҳсолаҳо идома дорад, аҳамияти хос медиҳем. Нақшаи дар соли 2025 баргузор намудани конфронси байналмилалии сатҳи баланд дар мавзӯи ҳифзи пиряхҳо намунаи ин ҳамкорӣ номида шуд. Ба масъалаҳои марбут ба тағйирёбии иқлим, селу обхезӣ, фаромадани ярчу тарма, таъсири манфии офатҳои табиӣ ба иқтисоди кишварҳо, дигар паёмадҳои фалокатбор ва пешгирии онҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Таҳкими минбаъдаи иқтидори техникии Агентии обу ҳавосанҷии Тоҷикистон, баланд бардоштани сатҳи касбии кормандони он ва омода кардани мутахассисони ҷавон, махсусан дар соҳаи обу ҳавосанҷӣ, иқлимшиносӣ ва гидрология самти муҳиму судманди ҳамкорӣ бо Созмони ҷаҳонии обу ҳавосанҷӣ арзёбӣ шуд. Ҳамчунин оид ба дигар масоили мавриди таваҷҷӯҳи ду ҷониб гуфтугӯи судманд сурат